вой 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 вой. Кампирҷон дар таги бед пудра раҳзадаи сафед дили меган ба умед биёд қаҳро тамом меган ба умед. Алло! Алло, ассалому алайкум, Боби. Красавчики! Ва алайкум ассалом. Э, Боби, хай чӣ ҳол дорӣ? Навераҳо созан, ҳа, Боби? Меша инами хона ки хушрӯак монда қити навераакон фарзанду котохи инами гир гашту бозӣ карду ҷои бозишонро намеомад ба ҳамин бағали бобӣ шонда ҳамин хоначааки бобӣ шонда ҳамаш ҷо мегира пашоҳам ҷо гирифтия дар ҳамин хонаи. Боби, ҳолиам дар ҳамон хонаҳои танг дилтанг нашидӣ? Чӣ хел кунем, бачо? Ин ҳами хонае ки майдаак ҳам боша навераҳаком хунҷидия ин ҳами ҳамаш орӯи хатай, бачо. Дуруст мегӣ, Боби. Боби, ҳоли ман ба шумо як рақами телефон метиҳам, шумо ба ҳамон рақамҳо занг мезанед ва ё барои хариду фурӯши хона сару кор доранд. Красавчик! Агар нами мо ягон коттеҷдам ки зиндагӣ кунем ку ин ҳам якам орӯи хатай. Агар бихоҳем ки дар 16-ум этаж зиндагӣ кунем, охи бо ҳамишам орӯи хатай. Ай 16-ум этаж шаҳрро тамошо мекунем. Чӣ коре кунем накунем бачам орӯи хатай. Бикун. Медонӣ ба кадом номерҳо? СМС мекунам манам 208 208 40 55 55. Рафтак, Боби? Аҳ, ана. Омада кай? Боби, агар соҳиби хонаҳои замонавӣ шудан хоҳӣ, бо ҳамин рақамҳо занг зан. Вой вой вой. Э, Боби, палама метум, Зафари красавчик, хонаро интихоб кун. Эй ҷураҳо, ин навераҳакҳои азизи ман, навсаҳои ширин, ин ҳами анами рақама бигирен. Ина кадометон ки орзу дорем ки хонаҳои боҳашамат бигирену дар ҷоҳои мувофиқ, марҳамат, ба ана ҳамин рақам занг бизанед. Агар бихоҳем ки хонае боше ки мувофиқи пули кисатон харида битонед, бо ба ҳамин рақам занг бизанед. Агар хоҳем ки хонаи арзону хонаи қимат, хонаи мувофиқ, хонаи ай шаҳр берун, дар дохили шаҳр, куҷое ки мехоҳед, ба ҳамин рақам занг бизанед, ҳамун хонаро ёфта метиҳам тона. Красавчик! Ман мерам хонаҳоро тамошо карданӣ. Меом, бачо. Ҳар чӣ кунем накунем, алам якшам орӯи хатай, бачо. Истифода бибарем. Ҳамиам орӯи худ монад.